Эй, инҳоро дар ин ҷо мондед? Аз дӯст як ишора аз мо ба сар давидам. Омадан ҳаминҷаам, биё ёрдамат мекунам. Ташаккури зиёд, заҳмат накашед. Не, Асалҷон, чӣ заҳмат? Ман барои ту любой корро мекунам. Дар бобати санъат? Ҳам дар бобати санъат, ҳам дар любой бобат. Хай бия, ака, дуру медуроем. Бале. Шумо гузарондед ку, зунук. Ин мошини ман дар хизмати маҳалла аст ку? Ин мошини ту буд, ту ира дар мо бой додагӣ. Барои ҳамин бинбин накардига. Агар бихоҳӣ, биё биши, катайсад бидуронум. Бора, шам надор. Мисли мошини худат савор шуданги. Мардуми маҳалла, кас аз тарафи Султони Кабир, бозори Саховат мера, биёя, бепул мебаруша. Апаҷон, шумо бугӯем, ба кадоми самт мерем? Тамом, бигзарем, бишинед, як каси дигар мекунем, ҳайш мекунем. Э, бечора, ин қази қузардов шуда, туро мебинем, дилам месӯзад. Инҷа биё ту. Ана, дӯстони азиз, ва ногуфтанамона, дӯстони азиз, рӯзҳои наздик пешкаши шумо мегардам Шавкати мурғпарвар. Сарбаланд бошед.